салом алейкум ҳамҷоён азиз 24 феврали соли 2024 мебошад ва ман ҳозир ба шумо нишон медиҳам чӣ шафтолиро шинондан дар кор. барои шафтолиро шикондан мо чуқурӣ мекунем 50 ба 50, гирдаш 50 ва чуқуриаш 50. дар так мерезем пору. поруи сӯхтагии 4-5 сола 3 сола бас. камекак хоб аз болош хогрез камекак. ҳамин пору ҳамин болои решина бед шуд. анакун хокро бо хоке ки дарахт мешонем бо пору омехта мекунем. порура гиру ҳам болорез 30% пору бошад, 70% хок мешавад. агар хок шумо сафед хок бошад, порушо бисёр тар кунед. поруи сӯхтагии сиб сиёҳ бошад. дидедам поруи ман чӣ хел сиёҳ буд. ам хел аралаш мекунед, омехта мекунед ва баъд дарахтатонро мешинонед. дарахти мо шафтолу ҳаст. гир шафтолу дастада. дарахти мо анами шафтолу ҳаст. ҳамин шафтолуро чӣ хел мешинонем дидед? ҷои пайвандаша тоза кунед дастон. ҳамин ҷои пайванди ҳамин гур нашавад. ҷои пайвандашро дидед? нишонти ҷои пайвандаша наздиктар биёр. анин ҷои пайвандаша. шафтолуро рост мемонем. рост ва решаашро ҳар тараф тақсим мекунем. биёед ман қапам. шумо шинонед. ва анхел шуд. решаашро тақсим кун. ҳар тараф решаро тақсим мекунем ки реша ҷамъ нашавад. ранги ҷору анамхел тақсим мекунем ва баъд хоки порудорро бехаш мерезем. хоки порудор ана ин буд. пору рехтем. ҳамхел мешинонем то ҳамин пайванд зери хок набиёяд. ҷои пайванд мана ҳамхел шинондем. ҷои пайвандаш аз хок боло омада. мана ҷои пайвандаш аз хок боло омад. мана ман нишон диҳам. мана ҷои пайванд аз хок боло омад. акнун камтарак зер мекунем. камтарак як поча қади зер кун. ҳама тарафа анам хел ҳавои дарун берун бирояд ва об мерезем. 2 сатил 3 сатил об мерезем. об резед. мана мо об мерезем. 2 сатил об мерезем. мана гирд ба гирд 2 сатил об мерезем. аз 2 сатил 4 сатил резед бо беҳтар. то замин аз об сер шуданашро. донед ки ҳамҷа мо 2-3 сатил об мерезем. дар ҳамҷа мо обрезӣ дигар намекунем. лекин донед ки 2 сатил 3 сатил 4 сатил об мерезем. ва акнун мебурем. чӣ хел мебурем? ҳамихе дар рӯи замин мемонед початонро. ана зонутонро. зонуто рост кун. ихе кажала не. рост. ана туғри зону мебуред. ана бур 70 сантиметр. ана аз замин боло 70 сантиметр. ҳамин зонутон буред. зонутон 50-70 сантиметр мешавад. мебуред. ин дурусти кор. манам қадар ин акун аз инҷо барқ мекунад. албатта панҷа мезанад. соли оянда мебандад. ана ин буд тарзи шинондани шафтолу. ҳамдиёрони азиз, ба диққати шумо такроран мерасонам ки паго шанбе, пагои дигар якшанбе рӯзи ниҳолшинонӣ аст. биёед аз хонаи ман маҳаллаи испечак назди пасҳоли амрика ангурҳои аватар ниҳолашро харидорӣ кунед. ред глоб ҳаман ин сабз мушмулам гиред мешад. мушмулам дорам 1-2 дона. мушмула 100 сомонӣ ва маникюр фингер. хеле ангурҳои дарози зур. инҳоро харидорӣ кунеду бурда дар хонаҳоятон шинонед. паго ба худатон рӯзи истироҳатӣ ҷисмонӣ кунед. мана ин ман дар инҳо ҳаст 120 сомонӣ. ман дар инҳо дар дарози сатилча сабз ҳамаш нашонамо дорад. марҳамат омада харидорӣ карда бурда шинонед. инчунин мана ин пистаҳо ҳаст. ман ҳозир таки хоб мекунам индо. пистаҳои бақувват ки ба шумо хурсандӣ меборад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.